амриддин нақшев мудири корхонаи истихроҷи тиллои нақш ва хоҳарзодаи ҳамсари эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон ки аз 10 рӯз ба ин тараф барои ширкат дар як занозанӣ дар ҷустуҷӯ қарор дошт худро ба пулис таслим кардааст. Ба ҳамин тартиб дар пайи ин муноқиша 9 нафар дастгир шуданд. Дафтари матбуоти вазорати кори дохилии тоҷикистон иттилоъ дод ки амриддин нақшев рӯзи 27 май бо хоҳиши худ ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Данғара ҳозир шудааст ва ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар ин бора бештар медонад. хуб Мумин нақшев ба чӣ гумон бармешавад? бале шаҳло, вазорати корҳои дохилии тоҷикистон гуфт ки алайҳи нақшев тибқи моддаи 237 кодекси ҷиноятии тоҷикистон яъне авбошӣ парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишот идома дорад. нақшев ба он гумонбар аст ки шаби 16 май бо чанд тан аз ҳамроҳонаш ба кормандони кирояи ширкати Минуфарм паймонкори ширкати Фароз дар Данғара ҳамла кардааст. албатта наздикони нақшев мегӯянд ки раҳбари корхонаи коркарди тилло гуноҳе надорад ва кормандони ширкати Минуфарм ба дӯстони ӯ ҳамла карданд ва онҳо худро муҳофизат карданд. пештар ҳамсуҳбатони радиои озодӣ дар мақомоти тафтишотӣ дар шаҳри ҳодиса гуфта буданд ки дар ин рухдод ҳудуди 10 кас ҷароҳат бардошта дар бадани 4 нафари онҳо зарби корд мушоҳида шудааст. як шоҳид гуфт ки ҳодиса дар маҳаллаи 7-уми маркази ноҳияи Данғара пас аз он рух дод ки Саёд Ғиёсов намояндаи ширкати Минуфарм ба дархости шахсони фиристодаи Амриддин Нақшев барои истифодаи як порча замин ҷавоби рад дод. ин шоҳиди ҳодиса нақл кард ки шом аввал дӯстони Нақшев омада бо муҳофизони ширкат баҳс карданд ва баҳс ба занозанӣ анҷомид. дар давоми ҳодиса худи Нақшев низ ба он занозанӣ ба гуфтаи шоҳидон ҳамроҳ шудааст. Мумин, оё мешавад дар бораи Амриддин Нақшев маълумоти бештар дод? хешовандонаш дар бораи ин қазия масалан чӣ мегӯянд? пайвандони Нақшев аз Амриддин Нақшев як ҷавони саховатпеша ном бурданд. гуфтанд ки ӯро иғвогарҳо ба ин бозӣ ҳамроҳ карданд. дар асл ӯ ҳамеша ба ниёзмандон кӯмак мекард ва як шахси орому бо тамкин аст. аз ҷумла Азизмоҳ Нақшова, аммаи Амриддин Нақшев, гуфт ки ҳеҷ кас бовар надорад ки додарзодаи ӯ ба сӯи касе даст бардошта бошад. ӯ хабари ҳамлаи Нақшев ба кормандони ширкати Минуфармро дурӯғ донист. амриддин нақшев хоҳарзодаи ҳамсари раисҷумҳурии тоҷикистон аст. падараш Файздин Нақшев мудири пешини шӯъбаи 4-уми Амонатбонк дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе буд ва соли 2018 даргузашт. амриддин Нақшев пештар дар Орёнбонк кор мекард, ҳоло раҳбари ширкати истихроҷи тиллои нақш аст. ин ширкат асосан дар ҷамоати Шугнови ноҳияи Ховалинг замин дорад ва бештар дар он ҷо ба истихроҷи тилло машғул аст. ширкати Минуфарм ки бо кормандонаш занозанӣ сурат гирифтааст, аз камтарин ширкатҳое дар Тоҷикистон аст ки иҷозаи ҷамъоварии шираи Камолро дорад. ин ширкат низ пайвандиҳое бо ширкати собиқи Фароз дорад ки ба Шамсулло Соибов домоди президенти Тоҷикистон мутааллиқ аст. сипос Мумин.